Оби дида намекунад, ашки чашмонаш мебарояд, ё ба хотири меҳнат, ё ба хотири заҳмат, ё чизи дигар. Аввале ки ман ба Россия рафта будам, мисли ҳар як тоҷик ман ҳам азоб кашидам. Ва мо рӯҳафтода нашудем. Дар дунё ду қавмият ҳаст: яке диҳанда ва дигаре гиранда. Мардуми тоҷики мо пеш аз ҳама гӯянд салом, мо низ бо эҳтиром аввал бигӯем ассалом. Салому дуруд ба шумо, дӯстони азиз. Ва имрӯз сафари мо ба самти Душанбе аст, чун ба шумо ваъда карда будем, ки дар тӯли як моҳ, дар тӯли чанд вақтҳо мо аз ҳар як соҳибкори муваффақ дар бораи тарҷумаи ҳолашон, дар бораи фаъолияташон, дар бораи чӣ гуна зиндагиашону дигару дигар ба шумо маълумот медиҳем. Маълумот додани мо яъне барои намоиш на, маълумот додани мо барои рӯҳияи шуморо баланд кардан, чун бисёр мардуми мо хаста аст ва боварӣ надорад. Як мисоли оддӣ дуем устод мегуфт, ҳамин дохили синфхона мешудем, чанд мактаб бачаеро ки мепурсидем, ки калон шавӣ чӣ кор мекунӣ? Мегуфт интизор мешудам, ки гӯяд, ки ман духтур мешавам, ину он. Мегуфт Россия меравам. Хай, гуфт, бошад, Россия меравӣ. Чӣ кор мекунӣ дар Россия? Фақат танҳо ду ҷавоб буд, мегуфт. Ё мегуфт хай ягон грузчики аст, ягон ҷо стройка аст, кор мекунам. Аллакай худашро дар ҳамон омода мекунад, яъне настрой мекунад. Мақсад ҳамчунин аст, ки аз шахсони муваффақ мо маълумот мегирем, аз шахсони ҷасур. Ба мо рӯи сафед, ба шумо таби болида. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом ва ассалому алейкум. Омодагиё чӣ тавр? Бисёр хуб, бисёр хуб. Маълум аст аз чеҳра. Таболида, настроена, ҳа? Иншааллоҳ, иншааллоҳ. Каме суҳбат мекунем, инҷо якбора меравем. Мааш каме суҳбат мекунем, баъд мерем. Рафт. I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole. Аммо баъдан ҳолатҳо ҳаст, инсонро маҷбур месозад, ашки чашмонаш мебарояд, ё ба хотири меҳнат, ё ба хотири заҳмат, ё чизи дигар. Оё боре ҳам шудааст, ки чунин ҳолат, ки ашк баромада бошад? Солҳои 96 буд. Аввале ки ман ба шаҳри Красноярск рафта будам, шаҳри Красноярски Федератсияи Россия, дар як бозор кор мекардем ва дар он ҷо мо одат карда будем. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad. Shit on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious. I'ma go cause something, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I got the cash in the bag, stadium packed. For the rocks, in the life, live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Невай ҳози бозори замонавӣ се ошёна. Ва рӯзе ман рафтаму дар як гӯшааш шиштаму ва ҳамон рӯзҳоро дар ёд овардам. Замоне буд, ки мо дар як гӯшааш ҳам ҷой надода будем ва имрӯз бошад ҳамаш дар мост, ҳамаш аз они мост. Ва ман ба тамошобинон гуфтанӣ ҳастам, ки рӯзи сахтӣ рӯҳафтода нашаванд ва Худованд чунон бузург аст, ки рӯзе мешавад, ки аз он хубтарашро дидем. Бештари соҳибкоро серкор мешаванд. Бизнесменҳо мегӯянд, он нафароне ки соҳиби кор ҳастанд, соҳиби тиҷорат ҳастанд, серкор мешаванд. Агар дар зиндагӣ бинем, парешон ҳастанд, ин тарафу он тараф, нисбат ба оила таваҷҷӯҳ камтар доранд ё ҳама тарафа. Аҷиб аст, ки шумо бештар вақти худро чӣ гуна мегузаронед? Аввале ки ман ба Россия рафта будам, чун ҳама тоҷикон ман ҳам азоб кашида будам. Ман пастиро дидам, сардиро дидам, ҳатто гуруснагиро ҳам дидем. Муддате шуд, ки дар тиҷорат муваффақ шудам. Доимо аз паси кор кор мекардем, кор, кор. Ва ман дарк кардам, ки зиндагӣ чунин нест. Доимо мо кор гуфта аз паси кор. Мо барои кӣ кор мекунем? Барои оилаи худ, барои падару модари худ, барои фарзандони худ. Ва ман ба худ тасмим гирифтам, ки вақтамро бояд ман тақсим кунам. Ман ба худ тасмим гирифтам, ки вақтамро ба оила тақсим кунам. Ва имрӯз бошад бисёр вақти худро ман дар пеши падару модари худ, дар пеши оилаи худ, дар пеши фарзандони худ, чунки падару модар хусусан ғанимат ҳастанд. Ва кор бошад худ оҳиста оҳиста меравад. Ростӣ, баъдан бисёр шахсҳои муваффақро мебинед, аз тамоми пастиву баландиҳои кӯчаҳои зиндагӣ гузаштаанд. Аз ин сабаб фикрониҳошон, рафторашон, гуфторашон фарқ мекунад. Ҳар нафаре ки ба ин кӯчаҳо гузаштааст. Устод мегуфт, ҳамин заргариро дидӣ? Мегуфтем бале, чӣ қадар зебо ҳастанд. Аммо медонӣ ба хотири зебо шуданаш чӣ шуд? Ҳайрон будем. Мегуфт, аввал инро ба оташ мезананд, аз оташ мегиранд, бо болға мезананд, малаток, дохили об меандозанд, боз мегиранд, чунин оташ задан об, оташ задан об. Аз ин сабаб мустаҳкам мешавад, зебо мешавад ва як қолаби худро мегирад, ки ӯ як бениҳоят арзиш дорад. Инсон ҳам дар зиндагӣ чунин аст. Бисёр суҳбати аҷоиб шуд. Рафтем. Ҳар моҳ кӯшиш мекунем бо шахсони муваффақ, бо шахсони муваффақи кишвар суҳбат гузаронем, аз таҷрибаи ин шахсон ба худ дарс бигирем ва ҳам аслӣ маълумотро пайдо кунем. Меҳмони мо паҳлӯи мо бо тахаллуси Раҳими Ғармӣ мегӯянд. Мо бояд бигӯем, ки Абдураҳим. Абдураҳим, хуш омадед ба барномаи мо. Зинда бошед. Беҳтарин неъмат вақт аст. Вақти худро дареғ надоштед, Дар барномаи мо иштирок кардаед. Хуш омадед. Ташаккур, бародари азиз. Дар мо, дар кишвар ё бурун аз кишвар, соҳибкорон сад не, ҳазорҳо аст. Хусусан дар Федератсияи Россия сад не, ҳазорҳо соҳибкор аст. Ҳамин муваффақ будани худро дар чӣ мебинед? Якум, дар тиҷорат бояд одам ҷасур бошад ва доимо бояд ба пеш равад. Аксар соҳибкорони мо баландиро фақат мебинанд. Як зарра пастиро бинанд, роҳафтода мешаванд. Бинобар ин тиҷорат ҷасуриро талаб мекунад. Бояд ҷасур бошанд, роҳафтода нашаванд. Яъне ки аксари бародарони мо як зарра ки муфлис шуданд, банкрот шуданд, зуд корро мепартоянд. Дар зиндагӣ чанд бор банкрот шудаед, муфлис шудаед? Як маротиба. Як маротиба. Ин 2008 сол, ахири 2008. Ва мо рӯҳафтода нашудем. Боз аз сари нав. Аҷиб аст, дар ҳамин ҳолат дӯстоне ки паҳлӯ буданд гурехтанд? Не, ростига. На? Не. Кӯмак карданд? Кӯмак карданд. Хеш табор, наздико. Наздико, бале. Мо дар таҷриба бисёр соҳибкоронро дидем. Бисёр соҳибкороне буданд, ки ба қулҳои баланд баромаданд ва ин неъмати худро дуруст истифода набурданд ва бисёрашон муваффақ нашуданд. Ҳамин пул, шӯҳрат, давлат инсонро дигаргун карда метавонад? Зеро агар аксар мардумро суол кунем, мегӯянд о, пул инсонро дигар мекунад, ин пул инсонро ин мекунад. Пул инсонро дигар намекунад. Пул кӣ будан инсонро нишон медиҳад. Дар ҳақиқат рост. Баъдан нафарҳоро мебинем, камакак молдор мешаванд, давлатдор мешаванд, рафторашон, гапзанишон, гуфторашон, ҳатто саломкунишон дигар мешавад. То он гунае ки маълумот дорем, тиҷорати шумо аслан бо мағоза аст, яъне мағозаҳо доред. Агар махфӣ набошад, чанд мағоза доред дар Федератсияи Россия? Мо қариб ки дар аксарият шаҳрҳои Россия мағозаҳо дорем. Шумо кори худатонро дӯст медоред, муҳаббат доред? Албатта, инсоне ки корашро дӯст надорад, муҳаббат ба кораш надошта бошад, ӯ пеш намеравад. Шумо аз паси пул медавед ё пул аз паси шумо медавад? Рӯзе гурбачае бо думи худ бозӣ мекард. Давр мезад, давр мезад, мехост думи худро биқапад. Аммо гарчанд суръати худро тез мекунад, аз ман дуртар мешавад. Дар ин ҳолат гурбаи калонӣ аз боло назорат мекард гурбачаро. Гуфт: ҳей, накун, намешавад. Мо кардем, нашуд. Гурбача гӯш карду аз паси кори худ рафт. Аммо нигоҳ кард, ки дум аз пасаш омада истодааст. Агар аз паси пул давидӣ, ҳамон қадар пул аз ту дур мешавад. Агар коратро дӯст доштӣ, бо муҳаббат кор кардӣ, пул аз паси ту меояд. Беҳтарин. Ҳар кас дар зиндагӣ ғайр аз касби худ боз як шуғли дӯстдошта дорад, хобби мегӯянд ё чизи дигар. Фориғ аз кор ё ки хобби шумо боз ба кадом самтҳо ҳаст? Албатта, шуғли дӯстдоштаи ман варзиш аст. Ба ҳамин хотир ман дар хонаи худ як толори варзишии хурдакакам кардам. Чанд сол аст ки бо варзиш машғул ҳастед? Хеле вақт. Ман аз хурдӣ варзишро назд мебинам. Бештар ба кадом намуди варзиш? Аз ҳама ман гӯштинги тарзи озод. Гӯштинги тарзи озод. Таъриф нашуд. Санҷида бубинем. Ростӣ, биё давоми суҳбатро дар толори варзишӣ меравем. Дар ҳамин хона аст? Дар ҳамин хонарам ҳаст, лекин дар ҳавлӣ бузургтар аст. Бузургтар аст. Биёд хубтараш инҷо якҷо нишаста суҳбат кардан, ҳам музиқ мешавем, ҳам тамошобинҳо суҳбат кунон то толор меравем. Хуб, ҳам фикрамон парешон мешавад. Марҳамат. Рафтем. Бахшиш, ман либосҳо марлуш кунам. Хуб, хуб, ман поён интизор мешавам. Рости суоле ки барои аксар тамошобинон аҷиб аст ва интизораш ҳастанд, мегӯянд ки Абдураҳим чанд мошин дорад, чӣ гуна мошин дорад ва барои чӣ ин қадар мошин? Ман рости хоҳиш кардам, пурсон шудам ки фуроем, навор гирем. Ин мард хоксорӣ кард ва розигӣ надод. Фикри ин мард чунин буд ки мардуми мо ҳоло омода нест барои ин чиз. Ҳар коре ки мекунӣ мегӯянд ки эй, худашро нишон дод. Барои чӣ ин қадар мошин? Барои чӣ? Барои ман ҳам аҷиб аст. Ва гуфтем бе дар ҳамон пахш, дар ҳамин навор аз худи Абдураҳим мешунавем. Барои чӣ ин қадар мошин? Дилварҷон, бахшиш агар каме дер карда бошам. Боке надорад. Он гунае ки дар боло суҳбат кардем ва фикронӣ аксари тамошобинонам ҳаст, барои чӣ ин қадар мошин? Барои чӣ? Баъзе нафарро аспро дӯст медоранд, ба асп муҳаббат доранд, аз ким ки ҷо асп мебиёранд. Ман бошам мошинро дӯст медорам. Сабаби аслӣ дарам. Хай бошад. Мегӯянд ба як ҷавон 40 ҳунар кам аст. Мо варзиш ҳам кардем, тиҷорату чӣ чӣ ҳамашро, аммо аслан ҳамин халқи мо тоҷик бисёр шоирдӯстдор ҳастему шоирпарвару ва аксари мо, аксар хусусан мардуми кӯҳистон ҳам Маҳорати шеърнависӣ ҳам доранд. Аз бузургон, аз классикон шеър медонед ё на? Чаро намарамат мешунавем? Аз Рӯдакӣ: гар бар сари нафси худ амири мардӣ, бар куру карар нуқта нагирӣ мардӣ. Мардӣ набувад фитодаро пой задан, гар дасти фитодае бигирӣ мардӣ. То ҷаҳон буд аз сари одам фароз, кас набуд аз роҳи дониш бениёз. Мардумони бохирадан дар замон, роҳи донишро ба ҳар гуна забон гир карданду гиромӣ доштанд, то ба санг андар ҳаме бингоштанд. Дониш андар дил чароғи равшан аст, вазн ҳам бар тани ту ҷавшан аст. Ҳар кас дар зиндагӣ мақсад дорад, ҳадаф дорад. Умуман мақсади шумо чист? Дар ҳамин зиндагӣ чӣ мақсад доред? Мақсад доред, надоред? Инсон бояд мақсад дошта бошад. Бемақсад ҳаёт на он қадар ширин аст. Мо пеши худ мақсад мегузорем ва аз дунболи мақсади худ мешем ва ба мақсади худ мерасем. Мақсадҳо бисёр, аммо аз ҳама муҳимаш бояд ки коре кунем ки фоидаи мо заррае ҳам бошад ба ҷомеа расад. Аз ҳама муҳимаш ҳамин аст. Ба соҳибкорони мо чӣ маслиҳат доданиед? Чун агар бинем як варзишгари муваффақ бошад, дигар ҳама варзишгарон, яъне ки як чемпионро бибинанд, кӯшиш мекунанд равиши ӯро бигиранд, кӯшиш мекунанд аз зиндагии ӯ то ки чизеро ба худ омӯзанд. Барои онҳо шавқовар аст, маслиҳати ӯро мегиранд. Ростӣ ман ҳар чӣ дидам аз додан дидам. Дар дунё ду қавмият ҳаст: яке диҳанда ва дигаре гиранда. Шумо кӯшиш кунед аз нафарони диҳанда бошед, аз ҷумлаи диҳанда бошед. Ва ин ба монанди онест ки мо як донаи гандумро ба замин мепӯшем ва он бузург мешавад ва хушаҳои бисёр меандозад. Он чӣ ки медиҳед ҳамон аз они шумост. Он чӣ ки дар шумост ӯ аз шумо нест. Ҳар ки омад ба ҷаҳон аҳли фано хоҳад буд, он ки пояндаву боқист Худо хоҳад буд. Ростӣ гоҳ-гоҳ ман бисёр хаста мешавам дар баъдан чизҳо, кору фаъолият. Аммо шумо хастагии худро дар чӣ мебинед? Дар кадом ҳолат хаста мешавед? Ё чӣ гуна хастагӣ? Вақтҳои охир аз суханони мардум, аз гапҳои мардум. Чун бегона гӯяд аҳамияте нест, аммо худӣ мегӯяд ба қалби инсон мезанад. Ман рости гап бисёр дар хориҷ кор кардам. Чунин гапу хабар нест, аммо ин ҷо дар ҳар як қадама, дар ҳар як рафторат гап мекунам. Акнун шумо ҳам ба дил нагиред ин чизҳоро. Тамоми бузургонро хонда омадаем, Ҳамин тавр буд ва мемонад. Рости гап, бисёртар аз гапҳои бофтаи мардум, аз гапҳои дурӯғи мардум бисёр, ана ҳаминаш мана бисёртар хаста мекунад. Куҷо донанд, куҷо донанд бедилҳо дили мо, ки ҳар як хандаи мо дард дорад. Азизони дил, дар ҳамин ҷо барнома ба анҷом расид. Аз шумо ташаккур мехонем, ки вақти худро бо мо сарфа кардед ва аз ин барнома чизе ба худ гирифта бошед, мо низ хушҳол ҳастем. Тӯли чанд рӯзе ки бо ин мард будем, дар хотираи мо танҳо хоксориаш монд, зеро бисёр шахси хоксор. Аз мо танҳо дуо, ки Худо давлаташро аз ин ҳам зиёдтар гардонад ва фоидааш бар ҷомеаву мардум бирасад. То барномаҳои дигар.